салом. муҳимтарин хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи душанбе 22 сентябр ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. вазорати умури хориҷии Тоҷикистон гуфт аз эълони натиҷаҳои интихобот ва маълум шудани номи раиси ҷумҳурӣ ва раиси ҳукумати Афғонистон истиқбол мекунад. Абулфайз Аттоев, сухангӯи вазорати умури хориҷӣ, рӯзи 22 сентябр ба радиои озодӣ гуфт Тоҷикистон ба хотири амнияту субот ва якпорчагии Афғонистони ҳамсоя аз эълони натиҷаҳои ниҳоии интихоботи президентӣ истиқбол мекунад. Абулфайз Аттоев гуфт Тоҷикистон манфиатдор аст ки Афғонистон орому босубот бошад ва ҳамкориҳои дуҷонибе равнақ ёбанд. Рӯзи 21 сентябр Абдуллоҳ Абдуллоҳ ва Ашраф Ғани Аҳмадзай, номзадҳо ба мақоми президенти Афғонистон, баъди 3 моҳи музокирот дар мавриди ташкили ҳукумати ваҳдати миллӣ ба мувофиқа расиданд. Бар асоси созиш Аҳмадзай раиси ҷумҳур ва доктор Абдуллоҳ раиси шӯрои вазирони Афғонистон мешавад. мақомоти интизомии Русия тафтиши парвандаи як гурӯҳи миллатгароёни русро ба поён расондааст ки аъзои он ба қатли бераҳмонаи як ҷавони тоҷик айбдор мешаванд. муфаттишони рус мегӯянд қатли Салоҳиддин Азизови 20 сола ва чандин нафари дигар кори дасти гурӯҳи Борн ва ё созмони ҷангии миллатгароёни рус будааст. ҳадди ақал 8 нафар узви ин созмон буда, вале нафари муттаҳам ба ташкилкунии он, Илья Горячев, гуноҳи худро дар қатли Азизов рад кардааст. Они подстерегли в лесополосе. Они даже не знали, что это Азизов. Просто шел человек нерусской внешности. Они стреляли в него из травматического пистолета, резали его ножом, а потом отпилили голову. ин ҳодиса моҳи декабри соли 2008 хашми ҷомеаи Тоҷикистон ва ҳомиёни ҳуқуқро барангехт. мақомоти Тоҷикистон он вақт аз Русия хостанд қотилони Салоҳиддини ҷавонмаргро пайдо карда ба ҷазо бикашанд. як соҳибкори тоҷик ки дар Афғонистон ба асорати одамрабоён афтода буд, мегӯяд рӯзҳои сахту мудҳишеро дар он ҷо сипарӣ кардааст. Алоуддин Салоҳиддинов, соҳибкори тоҷик, дар суҳбати ихтисосӣ бо радиои озодӣ нақл кард ки чӣ гуна як моҳи умрашро дар дасти гурӯҳи одамрабоён ба раҳбарии Худойдод, як шаҳрванди Афғонистон, сипарӣ кардааст. зимнан Худойдоди ахиран боздоштшударо хатарноктарин ҷинояткори ин кишвар меноманд. ҳамкорам Фарҳоди Милод аз Алоуддин Салоҳиддинов нахуст дар бораи чӣ гуна ба дасти одамрабоён афтоданаш пурсид. ман рӯзи 26 апрели соли равон бо мошин ҳаракат кардам ба тарафи Афғонистон. ду силоҳбадаст дар пеши мошин пайдо шуданд. яке тапонча дошт бо либоси оддӣ ва дигаре бо либоси низомӣ, дар дасташ автомати Калашников буд ва зуд ба он ду нафар нигоҳ накарданду омада маро аз мошин берун карданд. ҳуҷҷатҳоу сумкамро гирифтанд, пуле ки дар кисам буд ҳама чизро гирифтанд ва чашми маро бо скотч баста боз ба мошин нишонданд ва ҳамун тапонча дар сари ман нигоҳ медоштанд. ман фаҳмидам ки дигар чора нест. ин махсус маро даъват кард барои он ки маро дастгир кунад. мусоҳибаи комилро метавонед дар вебсайти радиои озодӣ тамошо кунед. дар шаҳри Душанбе ба хотири бузургдошти мероси сардафтари адабиёти классикӣ форсу тоҷик конфронси байналмилалӣ таҳти унвони рӯдакӣ ва суннатгароӣ дар адабиёти тоҷику форс доир шуд. дар ин маҳфил донишмандони Тоҷикистону Эрону Афғонистон ва Ҳинду Покистон дар бораи нақши рӯдакӣ дар адабиёти форсу тоҷик, аз ҷумла дар мавзӯи рӯдакӣ ва ҳуввияти миллӣ суҳбат карданд. Абдулҳамиди Самад, адиби шинохтаи тоҷик, дар бораи ҳадафи ҳамоиш чунин гуфт. қарзи фарзандони миллати тоҷик аст ва оное ки форсигӯ ҳастанд, қарзи онҳо аст ки ҳарчи бештар рӯдакиро арз бигзоранд, шеърашро донанд ва дар зиндагӣ корбаст кунанд. дар Тоҷикистон ҳамасола аз соли 2002 рӯзи 22 сентябр зодрӯзи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ ва шоири асрҳои 9 ва 10 бо баргузории маҳфилҳои гуногун таҷлил мешавад. дар шаҳри Хуҷанд барои кӯдакони имконияташон маҳдуд консерти муштараки ситораҳои вилояти Суғд ва тифлони маъюб доир шуд. дар толори театри Камоли Хуҷандии маркази вилояти Суғд охири ҳафтаи гузашта нахустин консерти якҷояи кӯдакони маъюб ва ситораҳои ҳунари Суғд ташкил шуд. мехостем ки дар имрӯзи чорабинӣ мо асосан шахсни имконияшон маҳдудро ки онҳо истеъдодашон, маҳораташонро нишон диҳем дар ин саҳна бо ҳамроҳии сораҳои шаҳр ва вилояти Суғд баромад кунанд. якҷоя
дар вилояти Сухт 8000 ва дар саросари Тоҷикистон 27000 атфоли маъюб зиндагӣ мекунанд ки ба таълим ва таваҷҷӯҳи махсус ниёз доранд. шакли комили ин видео ва хабарҳои бештарро аз сайти интернетии Радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи Радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳ пайдо кунед.